сар аз аввали моҳи июли соли равон пои шудани қурби рубли русӣ ба мушоҳида расид. пас фаромадани қимати рубли русӣ ба иқтисодиёти кишвар таъсири ҷиддӣ расонда зиндагии бархе аз муҳоҷиронро дар тоҷикистон мушкил кардааст. Шерали Садриддинов яке аз он муҳоҷирони меҳнатиест ки солиёни зиёд дур аз ватан дар яке аз сохтмонҳои шаҳри Москваи Федератсияи Русия кор мекунад. ӯ дар оила фарзанди калонӣ буда ягона таъминкунандаи рӯзгор мебошад. чӣ тавре ки ӯ зимни суҳбати телефонӣ ба рӯзномаи Хатно гуфт: қимати рубли русӣ дар ҳоле поён фаромад ки аксарияти муҳоҷирон маҷбуранд ба Тоҷикистон маблағ ирсол кунанд, чунки оғози соли нави хониш фаро мерасаду фарзандон бо сару либоси ягонаи мактабӣ таъмин бошанд. Муҳоҷирон аз он нигаронанд ки паст шудани қурби рубли русӣ ва гаронии нархи молу маҳсулот дар бозорҳо имкон намедиҳад ба фарзандон сару либоси мактабӣ ва ашёи таълимиро ба пуррагӣ таъмин намоянд. Бекмурод Наимзода, номзади илмҳои иқтисодӣ, омили асосии коҳишёбӣ ё пасту баланд шудани асъори русиро дар он медонад. Якум омил асосии оне ки масалан арзиши рубли русӣ дар баробари пули миллии мо арзиши худаш аз даст дада ва ноустувор аст, яъне ки паси баланд мешавад. ин барои мо шумо маълум аст ки низои ки айни замон дар дахили Федератсияи Русия Украина яке аз сабабҳои асосиш ҳамин аст. таҳримҳое ки кишварҳои аврупоӣ ва амрико ва дигар кишварҳои пешрафта нисбати Федератсияи Русия ҷорӣ кардагӣ ҳастанд. ҳамин таҳримҳо боис шудааст ки арзиши рубли русӣ на танҳо дар кишвари мо балки дар худаш Федератсияи Русия, агар шумо мушоҳида карда бошед, як ду рӯз пештар ман нигоҳ кардам, рубли русӣ дар баробари доллари амрикоӣ чӣ қадар ноустувор ва чӣ қадар арзиши худашро аз даст дода. Ҳарчанд ки Бонки Марказии Русия талош мекунад ки устуворашро нигоҳ дорад, лекин ин сабаби асосии таҳримҳои кишварҳои аврупоӣ ва амрико нисбати иқтисоди Русия аст ки ин яке аз сабабҳои асосии поин рафтани рубл бар баробари на танҳо дар Тоҷикистони худмон, дар Русия ва дар кишварҳои Осиё ҳамаш сабаби асосиш дар ҳамин дида мешавад. бештари ҳолатҳо коршиносонам ҳамин таҳлил мекунанд. то оне ки масалан ҳамин ҳолати низоъҳо байни Русия ва кишвари Украина ё ки дигар ҳолати таҳримҳо дар Федератсияи Русия агар бардошта нашавад, баъид ба назар мерасад масалан ки дубора яъне ҳамин рубли русӣ ҳолати аввалаи худаш баргардад ва арзишаш дар баробари сомонӣ як андоза боло бардошта шавад. поин рафтани ҳаррӯзаи ҳамин рубли русӣ албатта ба иқтисодиёт оилаҳо аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ мо бевасита таъсири манфӣ худашро мерасонад. бонкҳои тиҷоратие ки ба интиқоли пул ва иваз кардани асъор машғуланд, ба ивази 1000 рубл 115 сомонӣ медиҳанд. дар Тоҷикистон беқурбшавии рубли русӣ дар остонаи иду айём ба ҳукми анъана даромадааст. ин дар ҳолест ки мардум дар ин шабу рӯз ба пул бештар эҳтиёҷ доранд. аввали моҳи май арзиши 1000 рубли русӣ ба 137 сомонӣ баробар буд, ҳоло бошад ба 115 сомонӣ расидааст. пас дар оянда муҳоҷирони меҳнатиро чӣ интизор аст? ба ивази меҳнати сангин ҳаққи ночиз гирифтан?